Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Бародаро, мошин бозори душанбеда қарор дорем. Имрӯз рӯзи шанбе астай ва ҳаворам ҳавои хуб нест. Ҳаво абрнок, мумкин ки боронам бубора ва ба қадри имкон мошинои гуфтагитона ба навор мегирем. Албатта ки бародаро дастгирии шумо лайкҳоро зер кунен, дастгирӣ кунен ва ма ҳама рӯза наворҳоро сари вақт пешкаши шумо мегардонам. 132 000 подписчик ақаллан ҳама 1000 нафар дар видео лайка бимонанд, кифоя астай. Крайслер бародаро солош 2007 хубоз ҷам аҷоша ба навор мегирем, хутон тамошо мекунем. Бисёри бачаҳо ҳамин хоҳиш карда буданд. ҳабин мотор 2 газ бензин. мошин то моҳи сентябра ҳуҷҷат дора, дар роҳ положение мешавад. хоб 202 000 пробег, коробкаш автомат, кондиционераш қоидави кор мекунад. хоб моҷад як хафон мегирем, хафон тамошо мекунем. чордар электра. задни камера ҳам кор мекунад. не сёмка мекунад. хоб чанд сум гуфти яка нақша? 65 та. ана чанд қам расход дорад примерно? 12-13 литр мехна бензин. Бензин қа 12-13 та не? 100 километр. хеле масъалаи кузовш хеле хадавоиш. ҳамаш 100 фоиза. хадавоиш ҳам ягон шаравоиш кам овозда. хоб чанд сум гуфти яка нақша? 65. хоб номеро телефон абу вақамонем. 915 915 69 69 89 79. 89 79. хоб занг мезанем бо яка барои шуморо бештар маълумот метан. Дигар номераш ҳам аст. 556 55 41 41. ҳамин мошин ахира чӣ мегӯед ҳавои оиди ҳамин ҷиҳати плюса минусаш айшкаги худат чиста мошини Америка охири ягон вай надорад. кашишаш ҳама тараф. Хуч моторш чиқар до ҳафт и чанд силиндра? 6 силиндра. 6 силиндра газ бензин евро 4 хоҳанд газ Евро 6. евро 6 а? Kia Optima бародаро солош 2012 Америка. Гибрид. як сол ҳуҷҷат дора мошин. задни камераам кор мекунад. салом. чордар электра ҳай. коробка автомат D+. ҳуҷҷатоша чанд ҳафт яка як сол? баро электра абагреф сидени мултирул надора. Мултирул аста, абагреф сидели надора лекяка. И кожаный да. Стар стоп, коробкаш автоматай, кондиционер кор мекунад. Либой кнопкаш кор мекунад. Либой. Дувчор бензин ё? Бензин. Ҳабин моторш 2.4 бензини холӣ. ана чанд сум гуфтест якайда нақша? 100 та ҷои мешидаги яка манда. хуб, сорочнай. номеро яка 100 13 19 65 яъне кор мекунад. бозор ягон мах кана намира. او دفعه را که 99 تا کد ندادیم راست دیگه همین ها؟
Mercedes зайчик бародару солош 98-ум. Объем мотор 2.4, газ и бензин. Ҷа тангировкаш 1 сол гуфт якане. Документ ҳуҷҷатош тангировкаш ҳамаш нав кардия. Як салонша тамошо мекунем. Барои электро 312 000 пробег, коробкаш механик. Кондиционер дорад хакане? Кондиционер дорад, кор мекунад. ҳам масъалаи кузов чӣ қадар камера кузов? Заргӣ, пусидагӣ надоране? Хоб. Чанд сум фесака наша? 55,000 савдо мешавад. Ягон бахт кардия на камера бузургда. 50 таш кардан, а? Хоб ҳам моро телефон тамоми якамона. 3176 0708 93 176 0708 не? Хоб занг мезанем яка барои шуморо бештар маълумот метавад, хай бу муомила ҳамин дорад. ВАЗ 2105 солош 1982 ҷамъа ҷӯшава навор мегирем, тамошо мекунем бародаро. 4 та баро машина. Ҳуҷҷатоша чанд хай гуфти яка? Ҳуҷҷатош 10 моҳи дига мошин ҳуҷҷат дорад. Салон шаҳр мегирем, тамошо мекунем. Şans var mı Samsun'a gelmiş şey? Samsun'a şansı ne? Biraz tanı zaten önce Çıkhele yok kan basması var. Hele bir maşin hem masalay kuzuk çıkhele maşin. Kuzov nemeden ben tamam giriften remont çıkardım. Zargi içine duranı. Ha? Zadagi, pusidagi. Sizlagi kam tarak am dodam qilib peshakum. Kam tarak kazanadilar. Ne ki sizlagi inandilar. O şans mekan axir. Ila 16 ta tezdan muomala meşam 14 axirda. Axir 14 ne? Bu am numara telefon tamamı yakamına. Ne sen şaş bisiyar bis. Ne 106 21 22 21 20 خوب زنگ بزنین یکا برای شما را بیشتر معلومات میده. های با این اختوندین اولاد این ماشینا BMW پتیورکا 96 سال اونجا ما جو شبانه‌ور میگیریم تماشا میکنیم ابیوم موتورش 2.3 گاز و بنزین گازی یورو 4 زدگی هم موتور شکاوی میکنه بگیریم Родной шихша, не? Мотор. Чанд хам расход дорад? Газ хати ҳам 60-70 та мегардим. 10 та да, не? 2-3 бемануса ё? Януса. Януса. Чӣ хеле кам масъалаи кузов? Чӣ хеле? 100% кузов шина кам бутун сидаги хеле шина рам балонош хай миёмад тамом. Ҳуҷҷатоша чанд хафти? Коробкаш механик, монитор, кондиционер надорад, лук дорад.
خب بخش چانس مفته سکریا 30 تا با مومیلا دو بخونه میلاد حال نمره چطور تابوه کمونه 901 901 77 77 84 87 84 87 خب زنگ بزنیم بو یک برای شما را بیشتر معلومات میتن خیلی نختون دیدین اولاتی ماشینا کاسکش هم رابطه خیلی بود خودش ما هم گرفتم هم خیلی خیلی بزرگ اگه نقش نکنم 27 باز اینا گفتم چی نکنم یکم صاحب میگم یکم بزرگ ها ایراد رو واقعا یکم بزرگ